خوبه تینجی این همی ویدیو که از ایمان دونمو شهرت گفتنی گب آدم کو بانام یوریست ان همو آدم سال 2021 بود همی آخراش بود اولش بود هم خیلی بود مرا ای تورسیا فرام آمده بودم ایرپورت مرا گرفته بودم من روز بودم همین نفر یک نفر دیگر ادوکات معرفی کرده آورده بودن айма 23000 рубл гирифтагӣ будам бояд кори мара пеш мебурдан кори мара пеш набурдан мара бурдан кристида ҳаму кристи питерда маҳкамон кардан 3 моҳу 10 рӯз 3 моҳу 10 рӯз пас мара депорт карда гирифтан перевод кардан тоҷикистон ман тоҷикистонда маҳкам шудам ина ҳози биромадам ана узбекистондаим ҳози айни ҳол узбекистондаим ҳамин рози ман видеоша дидам ҳамун одама шинохтам ҳамин одам карда буд ҳамун корра қати ҳамун адвокатиш мақсад ҳамин як бор пешм омадан пула гуфтан додемшону ӯ ҳамун адвокатиш гум шуд қатиш дига мара кристи бурдан дига не пешм омадан не чӣ кардан дига алоқа набуд даву дури маҳкама ки мақсад ӯ сизо ки ман занг бизанам ягон кас қати натонистим ёра ёфта ҳозир ман сурати ҳамин одама дидам шинохтамш ҳамун одам 23000 рубл айма гирифтаги ҳамун адвокатиш қати переводчик будан адвокат гуфта 2 нафар омада будан 23000 айма гирифтаган ҳамин одама чихе алоқа кунем чихе кунем ки ҳамин одама алоқа кунем маблағи моро бар бугардонам ман агар ба медиё намешидам дига одамое буд ки кори мара ҳал мекард ман фикр кардам ё акид пурра гап задан ба дили пур гап задан адвокатам тоҷик буд рости ӯ суратош дигач ягон чишон да ман намондай чун ки хела сол шуд ман маҳкам будам дига технология дур мондем аз телефон дига ҳамун одама ёфтан дар кор як хатиш гап занем ё пулмона мегзаронан чӣ кор мекунан мақсад ҳами кори моро бинан ҳал кунан ҳами кори моро ай хеле дар ҳамин рӯза биё як кас қади ҷанҷол накунем гапи калон гап назанем кормона буд кунам мақсад бигирам маблаға метиҳамон ё ки ягон роҳ шаб ё қати моням муомила кунам